салом дӯстони азиз, хуш омадед ҳамаи шумо ба канали ман. имрӯза влогро оғоз мекунем аз аэропорт ба сӯи Швейтсария. дӯстони азиз, Швейтсария яке аз давлатҳои мамлакатҳои зеботарини ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Саросари ҷаҳон, саросари чӣ хел гӯям сафарҳо ба давлатҳои Европа яке аз сафарҳои муҳимтарин ба давлати Швейтсария аст. дӯстони азиз, ана ҳамин бачаҳак фандрайзинг, яъне ки маблағ ҷамъ карда истодааст, мехоҳад ба Англия сафар кунад ва дар он ҷо анамин маҳорату таланти худашро нишон медиҳад ва дар конкурс иштирок кунад. аз ҳамин сабаб ҳам пул ҷамъ карда истодааст ки ба Лондон равад. дӯстони азиз, боғҳои Швейтсария яке аз боғҳои тозатарини дунё ба дунё меравад. дар ин ҷо на чанг ҳаст, ҳавояш ҳам беҳад тоза. дӯстони азиз, паркҳояш анамин дарахту сабзаҳояро мебинед. дар фасли тобистон ҳам мегӯяд баҳор, ҳамчун баҳор аст, ҳама ҷо сабзу хурам, ҳавои тоза. одам ҳам дӯстони азиз кам, вале туристон хело ҳам зиёд ҳастанд. дӯстони азиз, беҳад шаҳри зебо, тоза, форам аст, лекин ҳавояш абрнок, камтар хунук. бисёр хонаҳои қадима доранд, зебо, ба ман писанд омад ва бисёр ҷойҳои тамошо низ доранд. намехел дӯстони азиз, ҳайвонҳоро беҳад сахт дӯст медоранд. ман ҳам дӯстони азиз беҳад пишакро, гурбачаро дӯст медорам ва дар оянда насиб барои худам хариданӣ ҳастам. инҷо бошад назди як кафе. дар ин ҷо метавонед ягон чиз фармоиш дода шишта хӯреду ҳамон табиату ҳамин хонаҳои қадимаро тамошо кунед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо мебинед, дар ин ҷо ҳаво хунук, баъзе одамон бо куртка гашта истодаанд. ҳамин тавр дӯстони азиз бо ман бимонед ва дар давоми ҳамин влог бубинед ки дар давлати Швейтсария чӣ қадар маконҳои зебо ҳастанд ва бисёр одамон аз ҳамин шириниҳои ҳаёт лаззат набурда аз ин дунё мераванд. ва ман танҳо мехоҳам ки ба шумо ҳамаи ҳамин зебогиҳои ҷаҳонро нишон бидиҳам, то ин ки баъзе одамон шанс надоранд ки ба дигар давлатҳо сафар кунанд, вале метавонанд тавассути влогҳои ман дигар давлатҳоро тамошо кунанд, лаззат баранд ва бо ман бимонанд. дӯстони азиз, агар шумо донед, вақте ки мо сафар мекунем, путешествовать мекунем ба ягон давлат, ин як раванди
яъне ки табобат аст. Табобати психикия аз ҷиҳати равонӣ, яъне одамон агар бештар сафар кунанд, бештар ба ягон ҷо раванд, истироҳат кунанд, ин ба ҳар як шахс ҳамон имкониятро медиҳад, ки вай ҳаёти умраш боз зиёдтар мешавад, боз психикаш боз яъне ки асабҳояш боз оромтар мешавад. яъне ки сафар кардан ба солимии инсон, ҳаёти солимии инсон аҳамияти беҳад калон дорад. дӯстони азиз, инқадар ҷойҳои зебо тамошо карда истимегӣ. Обаш бисёр ҳам хунук. Во всей Европе, и внутри он как бы классический железнодорожный вокзал, но снаружи он украшен различными скульптурами и колоннами, а прямо напротив, прямо за мной находится памятник Альфреду Эшеру, который являлся как раз-таки основателем швейцарских железных дорог. Дӯстони азиз, аз ин баландӣ баромадан ҳамин баҳре ки мебинед шаршараро тамошо карда мешавад. ҳоло мо ба болои баландӣ баромада истодаем, то ин ки онро хуб бубинем. ҳоло бошад дӯстони азиз, роҳ ба сӯи музей. ман дар он ҷо ба шумо як чизҳои аҷоибро мехоҳам ки нишон бидиҳам. ҳоло мо вориди музей гаштем. дӯстони азиз, ин дар даруни музей. ин как будто ки шумо дар як поезд рафта истодааст, шумо дар даруни ҳамон поезд ҳастед ва ин ҳоло танҳо телевизор аст. ин как будто ки шумо дар берунро дида истодаед, лекин мо дар дурун ҳастем. ин тиреза танҳо як шишаи ҳамчун телевизор аст. ин бошад дӯстони азиз, бинед ҳози маро дида, духтари хушрӯро дида чашмҳояш меҷунбад. аҷоиб буд. инаш ҳам дӯстони азиз, чашмҳояш кам меҷунбад. намедонам инро чӣ хел кардагӣ ҳастанд, ки аҷоиб буд. Na, dann wünsche ich allseits Bon Appetit. Bon Appetit. Schmeckt's, ne? Es schmeckt herrlich. Aber ihr wisst ja. Der Hoteldirektor. Wie heißt er doch gleich? Wellenheim? Wegenstein. Frank. дӯстони азиз, ин бошад инҷо бошад қалъа, яъне ҷои қадима барои тамошо. дӯстони азиз, ин шаршараи баландтарин дар Швейтсария, номаш Райн Фолз ном дорад. шамолаш ҳамин қадар сахт, обаш ҳамин яхт аст. дӯстони азиз, обаш беҳад баланд аст. дар ин ҷо истода бояд эҳтиёткорона тамошо кардан дар кор. мабодо ки ғалтида монед, дигар аз он ҷо шуморо ёфта наметавонанд. шамоли об беҳад сахт аст, хунук аст ва обаш ҳам беҳад баланд аст. дӯстони азиз, тавре ки мебинед дӯстони азиз, дар ин ҷо сайёҳон, туристон хеле ҳам зиёд ҳастанд.
ҳамин тавр дӯстони азиз, ин якум қисми влог оиди тамошои Швейтсария ба ман бениҳоят мақбул шуд ва влогҳои ояндаи маро интизор шавед ва ман кӯшиш мекунам ки ба шумо бештари ҷойҳоро, бештари манзараҳои зебои давлатҳои хориҷаро ба шумо нишон бидиҳам. То влогҳои дигар хайр.